ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд мошинои наву рӯӣ кардам, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар рақамҳои ватсапи экраномада рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дӯстон азиз, дар имзо навори чӣ мошин рӯй кардан, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба навори мошинҳои фурӯшӣ. ҳастаи мошинҳои боркаш, Toyota Rumion, Opel Hatchback, Opel Sedan, Opel Caravelle, Toyota Camry D, Mercedes сечка, биёни сечкаи простой, ВАЗ 21014, Lada Priora, грузовой Газель. ҳастаи Opel Vectra A, Opel Astra, ҷамъ мошини аз сектораи Москва ва нархҳои арзон карда ҳастонам. хела бисёр дӯстони азиз, фақат срочно. ва дӯстони азиз, курси имзо бошад 125 сомону 50 дирам, яъне ки 125 сомону 50 дирам ҳамин хел курси имзо. ва боз мегӯем, касоне ки дар навори мо агар мошини маъқулӣ ки намеояд тамошо кард, агар нархи навори туғрӣ нагирифт ё ки ягон мошини маъқулиш кадом то ки нафтед, дар комментар нависед ки чӣ маркаи мошини ба шумо дар кор аст, мо дар видеои оянда гуфтагитона пешкаш мекунем. дӯстони азиз, лайкҳоро мезанем ва мегзарем ба навори имзо. маромад рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Rumion ҳастаи дӯстон, ки японкаи беҳтарин ҳолатаи мошини як дастгаштаги срочно фурӯшӣ. соли 26 2008 сол ҳастае, ки сӯзишвориш бензини холияи мошин экономия ягон бор газ задагӣ нестае. мотори 1.5 литри экономни мотор, дӯстони азиз, звери бадай. коробка автоматаи системаи мошини баъдурон беҳтарин. 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. утилизатсия аст, дӯстони азиз. кондитсионерш намехе ях кор мекунад. заводской старт-стоп дӯстони азиз дорад. 4 та балон 80% аст, 4 та электропакет, фарои ксено ва фарои зардак дӯстони динамуд фар дорад. хоб задни камера, мониторои заводской аз худаш, ки самбуфериш зури бад мехонад. хоб мошин дӯстони азиз, мотор коробкада гап нест, яъне ки зури бада мошин якдастае. хоб дӯстони азиз, запаска, дамкрат ҳамаш комплект ҳастае. дарун берун дӯстони азиз ҳамаш мақсад зур, дарунашам кушода астае. расходи мошин ҳамин мақсад ки 6-7 литр расход дар 100 километр. мошин бениҳоят экономични японкаи аҳмада зурша светои хеле серебристи дӯстони азиз, мақсад ки беҳтарин ҳолатае. мошин ҳуҷҷат, утул ҳама чӣ дорад. дӯстони азиз, мошина нархша мегӯяд 69 000 сомон аст. нархи ахирша дига арзон намешавад. агар ки ягон кас алишиам кунад, алишида нархиш дига ҳисоб мешавад. 69 000 сомон нархи ахирша. ха ягон сум пули шуд, пулиша пули ҳам ягон рафт, пулиша мегӯяд мегзарем. мошин идеали сайз, ранги дигаро мисол нарша 85-75 неу 69 000 ахирша мондиан ягон сум мегзарам. вариантои алишии хуб боша, болои суманти яъне мешавад. вариантои алишида нарх дига мешавад. мошин мақсад ҳама чиш нав астае, старт-стоп ҳама чи опшн дорад бе ягон таъриф. маромад рақамошо аст, рақамои дастӣ ва рақамои ватсапшо метавонед ки занг занед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz Actros ҳастаи баъдурон, ки Mercedes-Benz Actros 1844, ки мошини боркаш нав Европа овардаги аст. мошин мегӯяд нав дуромадагиай, ҳамаи ҳуҷҷатош мегӯяд кардагиай. дӯстони азиз, Mercedes-Benz Actros мошини боркаш, ин мошине ки мақсад замонавӣ ё мақсад ҳама чӣ дорад. дӯстони азиз, соли 26 2011 сол ҳастае, ки мошин ягон кор надорад, ҳамаи ҳуҷҷата дорад. коробка мегӯяд ретард, дӯстони азиз. хоб хадавой мегӯяд сатҳбой, балонош мегӯяд 85% ҳамашон. мошин идеали состояния, яъне ки мерседесои мақсад бо нав дуромадагӣ Actros 1844. нарша мега 720 мега. бо муомилаи хуб мекунем. касе ки мехара омада мегӯяд мошина дар шаҳри хуҷанди бостонӣ бина. мошин нав дуромадагӣ аз Европа. нархи мошин 720 000 сомон аст. бо муомила дорад. ҳар дар рақамошон кор мекунад, ҳар дар рақамошон да ватсап доранд. касе ки дар кор бошад, ам хари мошинои боркаш, ам хари мошинои замонавӣ, маромад занг занед. муомилаи хуб дорад. 720 маромад метавонед занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D ҳастаи дӯстон, ки дубайкаи соли 26 2008 сол ҳастае, ки сӯзишвориш бензина, объем мотори 2.4 литраи, коробка автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин танҳо утилизатсия дорад тамом. сиденёш лифтаи мошинча мегӯяд омода аст. пеш бинед. нархи мошин 69 000 сомон аст. мумкин камтар ягон сум мегзаранд. хеле бисёр арзон мешавад ва илтимос беҳуда мегӯяд занг назананд. 2008 сол мошин Camry D дубайкаи дӯстони азиз. мотор коробка мегӯяд қати хадавой мегӯяд соз, балоншам ҳолати кори. мошин танҳо утул дорад дар номрӯз транзит.
нархи мошин 69000 сомон аст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе одамое ки бисёр арзон мекардаги занг умуман назани. Ягон усул мумкин мегзари хеле мошина чун арзон мондаги срочно мегад пул дар кора. рақамҳои поёмдаст, рақамҳои ҳисобшо, рақамҳои ватсапшо шахсоне ки мехарем марама занг занем. ва одамое ки мошинаи фурӯшӣ дорен, хона дорен, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, обшум чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама мо реклама мекунем. Метавонед ки сурат маълум бошад дар рақамҳои болобудаи на 20 рақамҳои мо барои реклама кардан. Касе ки ягон чизи фурӯш дорад, дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед, мо реклама мекунем. ва дӯстони азиз, хоҳиш ки лайка занед ва навора подлисаш кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra J дар кузови седан светои сафед. соли пури 1699 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 6 литра коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад дӯстони азиз содастай ҳуҷҷат ва утул мегад солона дорад. дӯстони азиз хай краскаш мегад без сарапина утул ҳуҷҷат мегад солона дорад. нархи мошина мегад 46 та мегим, хай мумкин ягон сумша мегзарам. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулобда. Opel Astra J хай дар навор хеле хуб метавад, бо электропакет ҳам дошта, чихолакҳои фасон. нархи мошин 46 та тоқа суми хӯлия алиш намешавад. дӯстони азиз, оиди Astra J шумо ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, ягон саволу иловагӣ, рақамҳои поёмдаст, рақамҳои вавило, рақамҳои ватсапшон марама занг занед. ки илтимос мегӯяд фақат харидори конкретна ва одамое ки сумкати алиш намешавад. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Opel Vectra A. соли пури 1694 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соз 8 моҳи дига мега дӯстони азиз ҳуҷҷа дорад. 8 моҳи дига ҳуҷҷа дорад. хоб мошин хай мега соза бо хай камбудиша рафта аз пеш ки ба телефон ҳамаша анин хада мегирем. нархи мошина дӯстони азиз 18000 сомон. нарша соҳибшон ҳамин хел гуфтесиян 18000 сомон. Opel Vectra A 94 сол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. оиди мошин шумо агар хоҳед маълумоту иловагӣ, саволои бу конкретна дошта бошед, дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумотша гиред. ин рақам тоқа суми холӣ гуфтага аст. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. марамат мошини харо метавонед ки занг занед, маълумотша гиред. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra F дар кузови седан. соли пури 1690 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мегад ҳуҷҷати солона мегад, балонош мегад миёна, пӯшидагӣ мегад надорад. 92 солай ҳуҷҷат мегад дорад, балон мегад миёна, пӯшидагӣ надорад. 92 сол. нархи мошина 18000 сомон гуфтесиян соҳибшон, бо мақсад ки барои конкретна харидори ягон чи мақсад ки мегзарем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. агар савдо шудагӣ набошад, метавонед ки шумо савдо карда гиред. 18000 сомон дар шаҳри Душанбе. рақамҳо шумодагӣ марамат метавонед занг занед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, грузовой газел ҳастае ки срочна фурӯшӣ, мошини боркаш. соли пури 1690 ҳастае ки сӯзишвориш мегад. дӯстони азиз, хай бо аниқ мегад сӯзишвориша. мошин мегад утилизатсия дорад, мегад не ки ҳуҷҷатҳои солонаш мегад бучидага, фақат утул дорад. газел дӯстони азиз, газел яъне ки нахада мегад муомила дорад. нархи мошин 28000 сомон аст, мақсад ки савдои хуб мешавад. нархи мошин 28 та. ин мошин дар территорияи Душанбе. рақамҳошон мегафон аст. шахсоне ки мехарем марама занг занед. дӯстони азиз, чанд қадри маълумот соҳибшон гуфтагӣ аст, мо ба шумо расонид, дига шахтон гирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Lada Priora. соли пури 2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензина мотори 6 литра коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мегад нахаду, маълумоту пурра мегад тариқи телефон. нархи мошина мегад 25 та мегем, бо ягон сум мегад арзон мекунем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. дӯстони азиз, Lada Priora нархш 25 та, ягон чи муомила мешавад. хоб дӯстони азиз, рақамҳо шумодаги аст. нашуд ҳуҷҷату ягон чи гуфтагӣ нест, нашуд уту ягон чи гуфтагӣ нест. одамое ки мисол мехарен, метавонед ки маълумотша аз соҳибшон гиред. касе ки дӯстони азиз мошин харид, дар комментар нависед, мо дар видео оянда мошини фурӯши пешкашаш мекунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21014 ҳаст дӯстон, ки мошинои советски молодежи чихеле ки дар комментар хоҳиш кардем срочна фурӯшӣ. соли пури 2004 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега девонаи бадай.
дӯстон азиз мошин мегӯяд яксола ҳуҷҷат дорад. Ӯ тӯл кардагӣ светои сафед номерош транзит. Светои сафед дӯстон азиз хай бо дигар аз худша аниқада мегиред. нархи мошин 17,000 сомон аст. Бо хай харидтон ҳамаша аниқада мегиред. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе 17,000 сомон. Бо хай харидтон муомила кунед. Марамат рақамошо мондагӣ занг занед. касоне ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ доранд, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания хоҳад ки фурӯш намуда реклама кардан дар рақамҳои болода 20 муроҷиат кунед. Мо дар видеои оянда ҳамихел реклама мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон Mercedes-Benz C-Class H-ка полни объём никадагӣ. соли бори 6-1996 фурӯш газ бензин, мотори 1.8 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд объём никадагӣ нахадод сун азиз. Нашуд ҳуҷҷат утул ягон чӣ гуфтагӣ нест. Намедонам дора надора наша ҳамаша хто аниқада гирем. нархи мошина мегӯяд 35 та мегӯяд бо муомила мекунед. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 35 та муомила дорад. 4 та дигар электропакетҳои светои намхелии сервисӣ. дӯстон аз мошин мегӯяд срочно фурӯшад тоқа сумай марамат дар рақами пурда занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон Toyota Corolla 1 як хел одамо афғонӣ мегӯянд, як хелаш бо дигар хел мегӯянд. Toyota Corolla 1 солҳои 2006. хоб сӯзи чоритон азиз газ бензин, мотори 1.6 литр, коробкаш автомат гастан бо хахтон аниқе номерош транзит. мошинча мегӯяд нахаду. дӯстон аз ин мошин мегӯяд ӯто дорад, не ки нашуд ҳуҷҷаташ ягон чӣ гуфтагӣ нестай. нархи мошина 27500 мегӯянд. бо ягон чӣ мегӯяд мегзарем. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. 27500 ягон чӣ муомила дорад. рақамҳои поёмда аст, рақамҳои мегафони соҳибшон шахсоне ки дар кор ҳастанд марамат занг занед. дӯстон азиз дастгирӣ кунед, дастгирии моро лайкҳоро занед. касоне ки мисол дӯстон аз мошин хариданд дар комментария нависад мошина гуфтагӣ дар видеои оянда пешкашаш мекунем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон Opel Hatchback светои намхели серебристӣ. соли бори 6-1992 ҳастад ки свичфурӯш газ бензина, мотори 1.6 литр, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошини хай ки ягон кор расход дорад, берасход намешаванд ё 90 сол. нархи мошин 17000 сомон аст. бо муомила дошта мошин люкам дошта дискофои шафалоф. сурат нашуд ҳуҷҷат пурда мешуд фреза хай бампероша медочура мехали кора дар сурат баҳалвани хай нарш арзон 17000 сомон. рақамошон мондагӣ тистер. шахсоне ки мехарем марамат мекунед занг занед. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Opel Caravan ҳастае ки срочно фурӯшид. дӯстон аз Opel Caravan. соли бори 6-1994 ҳастае ки свичфурӯш газ бензина, мотори 1.6 литр, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мегӯяд документош буд шудага красха расхо дорад. не ки нархшда арзанда. дӯстон азиз срочно фурӯшия. нархи мошина мегӯяд 15000 мегӯяд бо мегӯяд муомила мекунем. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстон азиз хай кадом мекунад айни каравани айни сезони каравана ба ин хотир каравана меёфтанам қинай. дӯстон аз рақамошон аст мегафон 15000 мошин дар шаҳри Душанбе. шахсоне ки мехарем марама занг занем. хоб одамое ки мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания хоҳем ки реклама кард дар рақамҳои болода реклама мекунем. ин буд навори рӯзаи мо то видео